бале рости гап ман бромада сабудум хай расо агар шумо саросима бошед баромада истода бошед мо мераем дигар вақт меоем. фарзанде нест ки падарро дӯст надорад яъне такягар надоштам. ман рости гап аз официантӣ саркардагӣ будам ки ман бисёр ҷавон ман ба шавҳар додагӣ будам. ман бегӯ чи алқо чи таом тайёр кунам ба шумо. ҳар боре ки тиро мебинам сер мешавам. ман дар магазин як султони қалбам ту ҳастӣ дарвозаҳои диламро шикастӣ паймуни ёрӣ ту бар ман бубастӣ. тамошобинони азиз, агар мехоҳем ки аз хати сарҳад бигзарем, бародари боварнок бахра барои шумо тавсия метавонам ки ин бародар тӯли 10 солае ки дар ин роҳ кору фаъолият мекунад, мошинош машинои хубай, шафёрашам шафёрои хубай. Ягон шикояту имрӯз шидагӣ нест. Марҳамат занг бизанед, айнои меҳробро гап занед, ҳатман скидка дорад. дӯстони азиз, шахсоне мехоҳанд ки аз Москва ва Московская област ва Санкт-Петербург ба Тоҷикистон бор ирсол кунанд, барои шумо як компания беҳтарин тавсия метавонам ки компанияи Бахтиёр ва Абдуҷаббор. ин бародари тоҷики худ монанд, бародарои бовариноканд. барои ҳамин вақте ки бора ки месупорем худтон пурсипос кунем, чанд рӯз намеравад, чӣ хелай, ҳамаи чизша мефаҳмонатон. марҳамат, аз дигар нархҳо арзонтарай. як бор занг бизанед на рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россияшона мемонем. айхичон пурсон шавед, беҳтарин бародаранд. дӯстони азиз, салом алайкум. шумо нақ саломатиятон хуб. инак хостем ки бо проекти нави худро ки дар соли гузашта кам пешниҳод мекардем, боз фаъолтар созем ва шумо мебинед ки мо дар куҷо қарор дорем. беҳтараш мо дар хонаи ба хонаи як зебосанам меравем ва зебосанамро шумо медонед, мешиносед ва аз ҳунару маҳораташ кам бохабаред. вале ман имрӯз мехоҳам ки дар хонадонашон чӣ рӯзу рӯзгор дошта бошад, мақсад чӣ зиндагӣ дошта бошад, беҳтараш бо чашмони худ мебинем. вале ӯ то ваъда медиҳам ки намедонад ки мо омада истодаем. ба хотири сюрприз кардан хостем ки хонаашро кофта биёед. биёед ҳамроҳ бошед. аз ҳамин ду якеаш ҳаст. ман як маротиба барои банкет рафтан омада будам, ҳамроҳи ӯ рафта будем ва ман медонам ё иш буд яводам нест соли гузашта. беҳтараш бояд аз ин шурӯъ мекунем ки аз ин тақт метақем. ассалому алайкум. худи худаш Фарзона. чӣ хел Фарзона, саломатиятон хуба? чӣ ҳол доред? бахши зиёд. мо проектамон ҳамин аст ки мо пешакӣ огоҳ намекунем ва ба хонаи ҳамон кас меҳмон мешавем. бале рости гап ман бромада сабудум хай расо агар шумо саросима бошед баромада истода бошед, мо мераем дигар вақт меоем. нороҳат намешавад. анҷом медиҳем. меҳмон барои мо дар дараҷаи мо медонед чӣ фикр кардем? гуфтем шумо агар ки дар хоб бошед, дар хона бошед, чӣ гуна мақсад, чӣ хел макияж мекунанд, ороиш медиҳанд. мо хостем ки шуморо ҳамихи табиӣ бинем. вале дар табиӣ ҳам шумо зеботар менамоед дар чашми мо. саломат бошед, марҳамат кунед рустамҷон. музоҳим намешавем. не коромона бад буд мекунем. саломат бошед. биёед бачаҳо. дар хона худатон танҳо ки ҳамроҳи зинда бошанд модарҷон бо моро пеш накунад. гап нест хонаи модар. саломат бошед. меҳмон доштед чӣ? не ако мо бояд эҳтар камтар меомаданд меҳмонан, лекин хайр насиби шумо будааст. хуштомонам дӯст медошт кас моро. тамошобинони азиз, ин нафарро шумо шинохтед. ин кас Фарзона мебошад. модел зебосанам бар аз ҳамин ин қадар зебогиашон боз ин кас овозхонӣ ҳам мекунанд. дар тӯю маҳфилҳо зиёд ба чашм мерасанд ва мо аз маҳорати ин кас қоилем ва имрӯз меҳмони хонаашон шудем. зинда бошед. тамошобинони азиз, мо шурӯъ мекунем суҳбати худро дар хонаи Фарзона. Фарзона дар воқеъ модел аст, сароянда аст ва бар замини ин ҳунарҳои кадбонгиро балад аст ва мо мехоҳем аввалин суоли худро пешниҳод созем ва ӯ тайёр аст ки посух гӯяд. Фарзона занҳое ки дар самти моделӣ кор мекунанд бештар ба худ аҳамият медиҳанд, чӣ овозхон ҳам бошанд, чун рӯи саҳна менамоед, шумо ҳамагӣ шуморо тамошо мекунанд ки ҳамин гуна тоифаи инсонҳо ба худ чӣ қадар аҳамият медиҳанд. шумо чӣ гуна хӯрокҳо, хӯришҳо истеъмол мекунед ки ин қадар тани зебо доред.
ташаккури зиёд саломат бошед. Агар кёзе гум ки ман ба спортзал мерам, хато мегум. Не хочу соврать, чизе ки ҳаст мехӯрам. Зал мумкин ки агар хато накунам 1-2 сол шуд нарафтам. Барои не знаю, наверное, природное. яъне ин қаду қомати зебое ки мо мебинем модарзодист. Модарзодист, алҳамдулилло. умуман аҳамият намедиҳед? Умуман як дугона дорам, як ҳаёт як савол метиҳад. Барои чӣ ман нон намехӯрам? Ин авоқотро намехӯрам, барои чӣ ман хароб намешавам? Ту аҳамият метиҳам, ту тамоми чиза мехӯри, фарбе намешӣ. Гуфтам, мо бори сорт занҳоро дар дигар мамлакатҳо видима мегӯянд. Ба ҳамин хотир тамоми чиза мехӯрам. Спортзал 1-2 сол зиёд шуд нарафтам. Хато намекунем 2 сол зиёд гӯем агар. шумо ҳунари катбоне ки доред, чун мо дар хонаи шумо ҳастем ва саволи бештари тамошобини мо мешавад ки бисёри моделҳо, бисёри саранҳо дар берун мехӯранд хӯрокро, аз тарабхона заказ мекунанд ва шумо худ ҳамин ҳунарро доред ё ки хушатон намеояд? Росташ ро гӯед. Рости гӯям, бештар дар берун хӯрок мехӯрам, чун овозхонҳо кам дар хона нешинанд. лекин агар ки ошиқ шавам, бисёр ҳам таомҳои болаззат тайёр мекунам. Агар ошиқ шавам. чаро ту ҳол ошиқ нестед? Яъне ки ба ошиқам тайёр мекунам. шумо гап дар бораи дӯстдошта рафт. На, ту ҷое мебинем шумо як маротиба оиладор шудед ва фарзанд ҳам доред. шавҳар куҷо? шавҳар хай зиндагӣ нашуд. ҷудо шудед? Ҷудо шудем, бале. бо ду фарзанд? Бо 2 фарзанд. писар доред, духтар доред? 2 та духтарча. беҳтарин. мехонанд, мактаб мераванд? бале, духтарчаи калоним синфи 7 мехонад. духтарчаи хурдим моли ин сол насиб карда бошад синфи 1 мерад. беҳтарин. ва шумо пас аз шавҳар ҷудо шудан дигар шавҳар накардед? На, даниятам хостгорҳо буданд, меомаданд? хостгорҳо буданд, ҳастанд, лекин бас дига намехоҳам. чаро дилатон шикаста буд? бале, беҳад дар зиндагӣ сахт азоб кашидем? мезад? буди хеле чизо. Хай ман намехоҳам, манам фарзанд дорам, у меня 2 детей от него, барои ягон гапи пасту баландам гуфтан намехоҳам. Ваям инсон аст, ваям бисёри одамон мешиносам, барои номи ӯ касам паст кардан намехоҳам. Рости гап, хай нашуд зиндагӣ, насибу тақдир нашуд. Вай дигар аст, ман дигар ҳастам. У нас разные дороги, поэтому без комментариев. беҳтарин. шумо пас аз ҷудо шудан аз шавҳар такя ба падару модар кардед? яъне ки худ мақсад гузоштед ки бояд соҳиби хона бошед, фарзандро зери қанот гиред? На, рости падарам гузаштагӣ аст. худо раҳмат кунад. Худо раҳмат кунад. Як соли 2007 буд гузашт падари ман. Модарам кор намекунад. Худам такя ба худам, ба худо. падарон пушту паноҳи писарон мегӯянд. вақте падар аз ҳаёти шумо рафт, шумо зиндагиро чӣ гуна дидед? бепадарӣ чӣ хел зиндагӣ аст? узри зиёд нороҳат кардам. шояд шумо падарро зиёд дӯст медоштед? бале, фикр мекунам фарзанде нест ки падарро дӯст надорад. яъне такягар надоштам. вақте падарам гузашт, гуфти русо, у меня не было плеча. яъне на бародар доштам, на ягон вай доштам. ба ҳамин хотир дар зиндагиам бисёр азобо кашидам. падар сутуни хона аст мегам. ба ҳамин хотир бале, бисёр азоб кашидам, лекин шукри худо соҳиби ҳама чиз шудам. алҳамдулилло. аввал охир аллоҳ. шумо чанд сол доштед ки падар ман 16. дар давраи наврасӣ, даврае ки меҳру муҳаббати падар ба ниёз доштанҳо вақте шостуни хонаро аз даст додед, фикр мекунам ки зарбаи вазнин буд дар ҳаёт. вазнинтарин. дар ин рӯзҳои сахту тангу торик ки дар бари шумо буд, ки шуморо хеле мақсад ба зиндагӣ дилгарм мекард? апа, шумо чанд фарзанд будед? мо 2 фарзанд ҳастем. яъне сводные сёстры, сводные братья есть. Сводные, яъне
падаромон як аст, модаромон дигар аст. یعنی مادر بعد وقتی دیگر یافته شوهر کرده. модари ман? Не, вали падарам дигар шавҳар мекунад. танҳо падарам буд. شما با فرزندانی پدرتون رفت اومد می‌کردید؟ бале то ҳозир ҳаст рафтомад хуб аст. بهتره. مادر در کجا؟ چیکار می‌کردن بعدی؟ баъди гузоштани падарам модарам дар русия буд. مهاجرت رفته؟ бале дар русия буд. ваям дилаш набуд инҷо омадам. мегуфт ки падарат нест, ман мебиём чӣ кор мекунем дар тоҷикистон, яъне шумо ду духтар ҳастем, апам шавҳар дошт. ман гуфтам биё ман худам нигоҳ мекунам, худам ҳам падар мешавам, ҳам писар мешавам. و شما مادر خود رو از مهاجرت آوردید. бале بهترین کار رو کردید. و امروز همراه مادر زندگی میکنید. бале модарам ҳамроҳи ман аст. аз он сол то ҳозир ягон бор ҷудо шудагӣ нестем, ҳамеша якҷоя ҳастем. در خانه نان نیست، در خانه پول نیست، باید زندگی پیش رود. شما چیکار کردید؟ یک لقمه نون حلال رو شما از کجا پیدا کرد؟ рости гӯям на ҳар кас медонад историю моей жизни не все знают. фикр мекунам ки ман ҳамавақт ҳамхо خورده چریده گشته. гашта омадагӣ ягон нағама дидагӣ, на ягон чизе дидагӣ. ман рости гап аз офитсиантӣ сар кардагӣ будам, ки ман бисёр ҷавон ман ба шавҳар додагӣ будам. ман на аттестат доштам, на диплом доштам. рости кори аввалии кардагии ман ин офитсиантӣ буд. در طرفخانه آشخانه؟ бале дар тарабхона буд. бисёр ҳам хурд будам, вай будам, бисёр ғам медодам ман рости. пас аз ҳамин ваё баъд уже баҳс кардам. баъд як вақте буд ки бизнесро қапидам. бизнес аз хурдии бизнес, яъне собун, инаи хел чизо буд. пас бале боз гузоштам. пас як дӯст доштам, як как сказать, друг, не больше, да, не парень, друг. ҳамон студия дошт. студияча дошт. баъд шӯхӣ ба шӯхӣ ҳамхел гуфт ки биё як бор чӣ кунем, запис кунем тия, проверим твой голос, может метавони ту ҳамин кора кардам, айҳудаш мебарои мешава. баъд шӯхӣ ба шӯхӣ сар шуд карьераи ман, яъне ҳамҷо рафта ба ногоҳ завқ пайдо шуд. бале ба ногоҳ завқ пайдо шудам. оҳиста хай санъаткориам қапидем. баъд модел, аввал санъаткор, аввал ҳофизагия қапидам, баъд моделӣ. و امروز در هر دوهاش فعالیت میکنید؟ бале бисёртар аз дар ҳофизагӣ, моделия камтар ҳастам. بهترین. نه هر هنرمند، نه هر از مقصد سراینده قایل میشود که پیش با چی کارها مشغول بود. یعنی که شما از قایل شدید که من официантка بودم در طرفخانه، بسیاری واقعا میگفتم. ولی امروز که شما روی صحنه هستید، همون نفرانی که شما رو میشناختن بوری برایتان نکشیدن؟ مقصد که هم فرزانه официантка خیلی مسخره میکردن؟ نه бисёриҳо рости намешнохтам. ман кам кор кардагӣ будам, бисёрам кам кор кардам. бисёр одамое ки пеш мара мешнохтанд ҳозир мебинам намешносанд. ман мешносам ва ё намешносанд. дугонаҳо ёру дӯсто чӣ? на ёру дӯстое ҳастанд ки аз ҳамон вақти официанткагӣ шинос шудагӣ будам, то ҳоло мо дӯст ҳастем. время нас как бы не разделило, мы до сих пор дружим, до сих пор как бы общаемся. бисёриҳо шуморо ба бадахшониҳо шабеҳ мекунанд, монанд мекунанд. шумо дар асл зодаи куҷо ҳастед? дар асл падари ман балҷувонӣ аст, худораматӣ модарам бадахшонӣ аст. рости самарқанду бадахшон. дурага чорага беҳтарин. ва шумо бадахшон тез меравед ки? не, бадахшон 7 сола будам рафтагӣ будам. тамом. хонаи бобою биби? бале. набираи меҳру муҳаббаташ зиёд? бобою биби, амма тағоҳоро кам ёд мекунад? зудтар во мебиям. бештар роҳ дур аст, хатарнок аст аз ин сабаб. бештар во мебиям. шумо гуфтед ки мақсад ки дӯстам сабаб шуд ки ман овозхон шудам. бисёри духтарҳоро мо медонем ки ба хотири сӯзондани нафаре рӯи саҳна мебароянд. шояд ин чиз дар дили шумо ҳам буд ки нафареро сӯзонам, рӯи саҳна ҷилва намоям.
و او مرا دیده سوخته درگیرد. همین خیلی چیزا در فکر شما بود؟ نه راستی گپ سوزاندن баруси ба фикрам мест мешавад. Да. Баруси гӯям ягон вай Мешавад. У меня правило жизни. Месть — это удел слабых людей. Ман ҳаёт бали хали шудагӣ нест ки ягон кас барқасташ ягон кор кунам ёки или там мстить кому-то или что-то ещё такого. У меня нету. Я живу чисто для себя, создаю весь комфорт для себя, для своей семьи, всё. Қад ба пеш. در فکر و خاطر شما گپا نیست. نه ما چیزی که از بحر من گذشت رفت دیگه در فکرش نمیشم. اونهایی که با شما حرف میزدن گپ میزدن از عشق از عاشقی نمیگویند که مبارک شود آوازخوانی؟ آوازخوانی؟ Ну, не, чӣ гӯям. Ман оҳиста сар кардагӣ будам, ба ҳамин хотир не особо у меня всё сразу получалось. Не ки ҳозир вақте ки ягон чизи нав ки мебарорам, ҳама аз як лав табрик мекунам. در واقع ما شاهد شدیم که شما روزهای نزدیک یک کلیپ جدید پیشنهاد میکنید. انشالله. این سرود از چی عبارت است؟ مقصد در استرادی است؟ استراد. با زبان توجیکی البته. البته. ثبت شد؟ اکنون ناو вајаждаем. وقتی آماده شویش. насиб иншалло нав тайёр кардесем. Майда. عاشقانه است؟ وصفی چی است؟ бисёртар ошиқона не хеч гӯ. موضوع ҷалб кунанда. من تو جای میدونم موضوع عشق و عشق رو بیشتر دختران انتخاب میکنن که یگون بیابن، یگون مردی مناسب به دلشون میگن، یگون مردی ثروتمند پیدا کنن با واسطه همین سرود. یعنی که از دل به دل روح هست که همین سرودی من در دل همونجا شده در حیاتی من پیدا کنم. همین خیلی مقصد دارم. فرزانه هم خیلی مقصد داره چی؟ نه راستی. برای فرزانه پرابلم نیست. نه ягон мақсади ягон каса пайдо кардан надорам. Рости гап камтар аз ишқам, аз ошиқишам, аз ҳама чиз рости гап дилгир шудагим. دلگیر شده. اینجا سوال به میان میآید. چرا؟ با عصبی شما میرسن؟ با احساس شما بازی میکنن؟ نه ҳаст бисёри духтаро ки бисёр фреб мекунанд шумо. Яъне ба ошиқию ба ваи девушка обманывает. Говорят, что я тебя люблю, оянда ихе мешад, ухе мешад. Гуфта фреб мекунанд. Шумо бовар кардед? Не, у меня такого нет, не было. Шуканая худо. Насчёт этого меня не обманывали. Насчёт чимад айчи ҷиҳат дилгир шудагим ки агар гум ки сахти бад ошиқ мешавам, дуруст мегӯям. شما؟ نه دیگران؟ با آدمی که خیلی من وای میکنم یعنی شناس میشود؟ شناس میشم یک جا میشم یعنی я меҳр мекунам. Не всегда, конечно, но у меня это было, можно сказать, максимум 1-2 раза и всё. Некий зутар вторая половина влюбляется больше и камтар амиҷат камтар дилгир шудагим. اگر همه عاشقانه که با احساس شما بازی کرده بودن شما رو تماشا داشته چی گفتن میخواید با یک جمله؟ دور گردید؟ نه بیایید نه یک خلاش هست که میگم دورتر گرده. نه که یک خلاش هست که با احساسی زن بازی نکنید. اکو این کلمه با همه مردم میخوام گفتم که با احساسی زن بازی نکنید که یک روز زن پیدا میشد با احساس شما بازی میکنه. لیکن بسیاری آدم های میتونم گفته که دور گردیده که هست آدم هایی که با دل نزدیک و با این نفره نمیتونم گفته چون ممکن بفهم. با چی چیز دل شما رو یافتن آسان است؟ با گل، با شیرینی، با سفرهای یگان مملکت دبی، ترکیه و مسکو؟ راستش بگم بله. با دل صافی. یعنی که هم یک سخنی خوش؟ نه سخنی خوش سخن تا سخن دارد رستم جان. نه اینکه سخنی خوش همه گفتم میتونم. یعنی که دل صاف، رفتاری خوب، искренность. баруси искренность میگم و همین چیز دل من یافته میشد. یعنی دیگر این پول و مال و شیرینی رول نمیبازن؟ نه کسی من میشناسه چیزا میدوند. خوب مثل دیگران نبوده؟
аз чӣ метарсед? аз ошиқӣ. во одамо аз туҳмату аз найранги хиёнат тарсанд, ин кас аз ошиқӣ. аз ошиқӣ метарсам. Коротки ответ буд ва мо намехоҳем ки Ясно. паҳлӯи дигараша донем. бепинҳонӣ гап занед. Чӣ корҳо барои пул ёфтан зан тайёр аст ки иҷро кунад? чун шумо гуфтед модари ман ба муҳоҷират рафт барои албатта пул кор кардан, нон ёфтан ки фарзандош соҳиби хонавода шаванд. шумо ки имрӯз калон шудед, ҳозир мақсад бебахт ҳастед, барои пул кор кардан шумо аз дард чӣ хел мебаред? яъне ки ба умед ки ягон кас туи заказ кунад ё ки ягон ҷо заказ шавад ки куртоворо ба намоиш бароред? мешавад хел короям ки як туй аст, як банкет аст, як показ хай не особо, не ки в основном ваи чӣ кардани мо ами банкетҳову туйҳо ҳаст. ғайр аз ин шумо соҳибкорӣ гуфта гузаштед. соҳибкориам кардагӣ аз ин ҷиҳат ҳам маблағи хуб меёбед. пеш кардагӣ будам. Ва ҳозир бисёртар ами санъаткорӣ бар. беҳтар ба туйҳо меравед? туй, банкет, бале. ташаккур. ва инҷо саволи дигар. шумо умуман агар деҳа равед дар дегдон нон пухта метавонед? Деҳа равем. Рости гап не пробовала никогда. ма буду ягон рӯз дар барнома шуморо ба деҳа аварем ва шумо хоҳиш кунем ки ҳамин ҷо хамир кунед, дар дегдон ҳаст, кулчоп ҳаст. шумо азодаш мебаред? ё ки боре ин корро накардед? ягон бор кардагӣ нестам, lekin фикр мекунам. қоил мешавад. ягон бор. Кардагӣ нестам. Рости хона тайёр кардагим. Тамоми чиз, самбусаву пирог ҳама чиз кардагӣ ҳастам, lekin дегдонда не метарсед дастотон месӯзад? ҳатман ин нафарро дар тобистон ба деҳа мебарем ва бо дастони худ нон мепазанд ва мо шоҳид. моҳи қапӣ не, мо тобистони гузашта ба моҳи қапӣ бурда будем, ёдатон бошад, ва инак тобистони дигар ба нонпазӣ мебарем. саволи дигар. чаро шумо ин қадар асабиед? тез визриф мешавед? характер не, яъне тез взрыв намешавам. Ман ина дуруст аст. Ман бисёр вай ҳастам, вазбин ҳастам. Яъне уравновешенная. Стараюсь держаться до последнего, lekin агар кафидам, қабида намешавам. ҳама ҷоро мешиканед? ҳама чизро мешиканам, ҳамаро мешиканам. ҳамин чиз оромӣ мебахшад ба шумо? ҳама чизро. Метонам занам. ошиқоне ки дар оянда Lekin максимально сдержанная. То охира, то фаҳмондани одама. Пока саму справедливость вай накунам. дӯстои наздике ки дар иҳотаи шумо айни ҳол ҳастанд медонанд ки шумо ҳамихел ҳастед? Медонам. фосила мегиранд ва эҳсос бозӣ намекунанд, гапи сахт намегӯянд. фарзона шумо дар таҷрибаи ҳаётии худ боре санҷидаед ки зан бе мард ва мард бе зан зиндагӣ карда метавонад? ё бемаъност? Як чиз аст ки худованд марду зан офардагӣ барои якдигар. вақте ки марду зан як мешаванд, это одно целое. На зан бе мард зиндагӣ карда метавонад, на мард бе зан. ки дар ин давру замона намефаҳмем дигар чӣ гап шудааст. саволи дигар ман пешниҳод мекунам ва нақш бозед. нақши зани ҳилагар. марди хоксор, марди меҳрубон дар бараш дорад, вале худаш ҳилагар аст, ҷаллод аст ва бо ҳар восита алоби чашми мардро гирифтагӣ аст ку ба ишораи зан мард метавонад. шумо ин нақшро ман фикр мекунам бозӣ карда метавонед. бозигар нестам. шояд ки баъди ҳамин тамошо шуморо ба филмҳои тоҷикӣ даъват мекунанд, махсус дар ҳамин хел нақш. рад мекунед? баъд метавонед. Постараюсь. умуман дӯст медоред дар филмҳо нақш бозед? ягон бор набоздам. Худокунак? як бор буд ки завқ доред? фикр мекунам наметавонам. метавонед. Мумкин. Пока не попробуешь, не узнаешь. Lekin вақте ки файрод кардагӣ будам барои я пыталась, гуфтагӣ будам ки метонӣ. шумо ягон филм нақш бозидед? Не, рафтагӣ будам як бор барои кастинг меган, чӣ меган, вақто ёш будам, ҷавон будам. гуфтагӣ будам ки метонӣ, намедонам. Не пробовала. ва саволи мо бепосух монд.
нақш бозед. мардакҷон, Лабайҷон. бегӯ чӣ авқот, чӣ таом тайёр кунам ба шумо? ҳар боре ки туро мебинам сер мешавам. ман дар магазин як ангуштари хусрӯ дидам. фикр мекунам ҳамин ман надида рафта ҳама харида биёред. ҳамин қадар харидам бас нест? Дастонат пур, гӯштборҳоят бисёр бас нест? Значит, вам жалко? Не, барои ту беҳтаринашро мехарам. Тамом. Кай дидӣ? Дар куҷо дидӣ? Ҳақиқат? ҳозир ман ба дӯсти наздикам занг мезанам, дар он ҷо кор мекунам. ҳатман дастовка мекунам. шумо якта мардакҷон. беҳтарини ман. олӣ. дар воқеъ бо як нигоҳ, бо як чашмони ҷодугона метавонанд дили мардро ёбанд ва мард тайёр аст ки ҳама дорояшро пеши ин гуна занҳо бипошад. ин нақш буд ва мо нақшро нишон додем. тамошобинони азиз, ва охирон суоли мо ҳамин аст ки биёд Фарзона аз овозхонӣ гуфтем, аз ҳунарҳояш бохабар шудем, аз хонааш низ дидан кардем. чаро суруд намесароед? 4 мисра суруд замзама кунед то ин ки тамошобини мо дилаш об шавад. ҳар вақте ки ҳамин программаи як сурудхонӣ мешавад, як ҳайт овозҳои ман гирифтагӣ. барое ки Фарзона қоил шуд ки ман бемор будам 2 рӯз пеш. бале, бисёр ҳам бемор шудам. рости худо ба шукр имрӯз хелеам беҳтар ҳастам. мо мебахшем агар садоятон ширин набарояд. прошу понять, простить. марҳамат. як суруд аст, як бисёр ба дилам писанд меояд. ин суруда бисёр ба дилам писанд меояд ва айни ҳол, айни замон совпадает с моей жизнью, да? бояд ба дигар шаҳр раваму як тарафи дигарам дар ин ҷо аст. барои ҳамон ҳамин суруда мехом. духтар ошиқ аст. духтар ошиқ аст. пай будам. як дил мега бера бера, як дилам меге нарав нарав, тоқат надорад дилам бе ту чӣ кунам. пеши ишқи зебо зебо, хайри кӯчеки дунё дунё, با یاد تو هم هر جا ترکت نکنم. سلطان قلبم تو هستی، دروازه های دلم را شکستی. پیمون یاری تو بر من ببستی، با من پیوستی. اکنون اگر از تو دورم به هر جا، بر یار دیگر نبندم دلم را. سرشارم از آرزو و تمنا، ای یاری زیبا. офарин. аҷаб дилнишин, аҷаб садои ширадор. бисёр ҳам ҳунари боло доред ва мо интизорем ки ин садо тезтар барояд бо садои ширини шумо ва мо ҳадия ба армоғон ба тамошобини худ расонем. иншалло. Фарзона Булу, дар охир чӣ пайғом доред баҳри тамошобини мо ки зиёд шуморо мепурсанд, суроғ мекунанд ва инак мо ба хонаи шумо меҳмон шудем? нороҳат накардем охир? Не, ин гапро дуюмбора нагӯед. Я всегда гостям рада. Я очень люблю гостей. Прям хуш омадед. Бори дигар хуш омадед. барои тамошобинон гуфт? бале. яъне что я могу пожелать? Ба русӣ гӯям, ягон вай неста? агар ҷамъ накунанд тамошобини мо? хай иншалло. Мегум прошу понять. мебахшам. ман каме зиёдтар мактаби русӣ хондагим ва бихотир русии ман хубтар аст, чем тоҷикӣ. узри зиёд. мефаҳмам. Что я могу пожелать? Ну, я желаю в первую очередь, как я и сказала, искренность. ҳар як одам дар дуруни худаш ки ҳамин яъне тозагии дили худро дошта бошад, яъне нисбат ба дигар одамҳо агар искренӣ бошанд, як вай бошанд, фикр мекунам зиндагиам хубтар мешавад, яъне бовариам зиёдтар мешавад. бале. разочарование камтар мешавад. бахшиш ки нимаш русӣ аст, нимаш тоҷикӣ.
И, наверное, все будут счастливы, все будет хорошо, когда все будет искренне, все будет по-человечески. ташаккури зиёд. Салом. тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед ки мо боз меҳмони хонадонҳои зебусунамҳои машҳуру маҳбуби кишварамон гардем, дар зери анамин комент нависед номуносаба шумо, мо ҳатман меҳмон мешавем. Ин буд барномаи тозаи мо дар меҳмонӣ бо модел ва сароянда Фарзона Бону. Тансият, хонаобод, хотирҷам бошед. Мо ҳамеша бо барномаи ҷолиб бошумаем. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.